салом дӯстон, шумо дар шабакаи Корвони Умр Лайв қарор доред. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи ҳамон руфайдаи 8сола ва марди 30солаие ки ӯро таҷовуз карда кушта буд. дар ин бора раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ чунин мегӯяд. дар хабарҳо меояд ки дафтари матбуоти Маҷлиси Миллии Тоҷикистон бо нашри як вокуниш ба муроҷиати ҷомеаи шаҳрвандии Тоҷикистон бо унвони раиси ин палатаи болоии парлумон Рустами Эмомалӣ гуфтааст, ки маҷлиси ин муроҷиатро баррасӣ кардааст. ин муроҷиати ҷомеаи шаҳрвандии Тоҷикистон бо номи «Мо ҷонибдори амнияти фарзандонамон» бар пайи ҳодисаи гӯшношунид, таҷовуз ва қатли Руфайдаи Иноятова 8 сола мебошад, ки сокини ноҳияи Рӯдакӣ ва Рустами Эмомалӣ 6 июл дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шуда буд. акнун бо гузашти як рӯз Маҷлиси Миллӣ ба он вокуниш кардааст. ҳодисаи қатл ва таҷовузи ин ноболиғ, ки рӯзи 4 июл рух дода буд, вокуниш густардае дар ҷомеаи Тоҷикистон дошт ва шаҳрвандони кишвар дар расонаҳо ва шабакаҳои хостгорӣ ҷазои сахту сангинии гумонбари ин ҷинояти мудҳиш шудаанд. намояндагони ҷомеаи шаҳрвандии Тоҷикистон бо ин муроҷиат аз Рустами Эмомалӣ хоста буданд, ки барои ҷиноятҳои инчунинӣ дар Тоҷикистон дар сатҳи қонунгузорӣ муҷозот сангинтар шавад. дафтари матбуоти Маҷлиси Миллӣ гуфтааст, ки ин ҳодиса боиси нигаронии амиқи раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ гардида, раванди тафтиши ин ҷинояти мудҳиш зери назорат қатъӣ қарор дорад. Рустами Эмомалӣ: бар пайи ин ҳодиса Кумитаи Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба таъмини асосҳои конститутсионӣ, ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ва қонуният ва Прокуратураи Генералии Ҷумҳурии Тоҷикистонро муваззаф намуданд, ки ҷиҳати анҷом додани чорабиниҳои таъхирнопазири тафтишоти ва муайянсозии сабабу омилҳо ба содиршавии ин ҷинояти мудҳиш мусоидаткунанда тадбирҳои саривақтӣ ва зарурӣ андешида, ҳарчи зудтар тибқи талаботи қонун шахсони ҷинояткор ва ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шаванд, омадааст дар ин вокуниш. манба: Асия Плюс.